شما برنامه اخباری رادیو آزادی رو تماشا دارید. دیروز دادگاه عالی قرقیزستان به سابق پرزیدنت این کشور المازبек اتنبایف اجازه داد که از زندان آزاد شده برای تبابت به خارج رود. مرافع پوشیده جرایم گرفت و پرونده اتنبایف به بازبینی فرستاده شد. در قرار دادگاه گفته می شود که عریضه وکیلان دفاعی سابق پرزیدنت درباره اینکه در رابطه با پرونده اتنبایف وجه‌های نوی آشکار گردیده است به اینوبت گرفته شد. همچنان تاکید شده است که قرارهای دادگاه عالی از سال 2021 و سال 2022 در نسبت اتنبایف بکار گردیدند. جزئیات این خبر رو همکارم خیرمان بقازاده پیگیری کرد و حالا با ما در استودیو است. درود بر شما. آخرین تفصیلات در این باره چی است؟ алмозбек отанбоев тахминан 2 соат пеш ба озодӣ баромад шаҳло. ӯ ки солҳои 2011 то 2017 раиси ҷумҳурии қирғизистон буд. дар суҳбат бо журналистон гуфт ки ба муолиҷа ниёз дорад ва бо даъвати нахуствазири Испания ба ин кишвар меравад. ӯ гуфт ҳатман бармегардад. отанбоеви 66 сола гуфт ки парвандаи ӯ сохтакорӣ шудааст. بسیاری‌ها می‌خواستند که من هیچ گاه از زندان بیرون نشوم. می‌دانید حکم دادگاه عالی دیروز ساعت 5 صادر شده بود و این 24 ساعتی که من هنوز هم در زندان بودم این مهلت علاوه‌ای زندان است. شاید برای کسی این اهمیت نداشته باشد ولی می‌دانید این زندان است. моҷарои атрофи отанбоев аз он ҷо шурӯъ шуд ки соли 2019 замони раисаҷумҳурии Сооронбой Ҷейнбеков нисбати ӯ парванда боз шуд. ӯ беш аз 10 нафари дигарро дар он гунаҳгор карданд ки барои ғайриқонунӣ аз зиндон озод шудани Азиз Батукаев, як раҳбари олами ҷиноӣ, мусоидат карданд. парвандаи дигар замоне боз шуд ки отанбоев талаби муфаттишонро барои ҳозир шудан ба бозпурсӣ нодида гирифт ва вақте моҳи августи соли 2019 барои боздошташ омаданд, ӯ тарафдоронаш давоми чанд рӯз муқовимат нишон доданд. он замон як ходими ҳифзи ҳуқуқ куштаву тахминан 180 кас маҷрӯҳ шуд. отанбоевро соли 2020 ба 11 соли зиндон маҳкум карданд. вале чӣ шуд ки ҳоло ин ҳукми ӯ ҳам бекор ва ҳам мақомаш бозбинӣ мешавад? шаҳло, мо пеш аз ҳамин барнома бо чанд таҳлилгар ҳам суҳбат кардаем. назарҳо яксон нестанд, вале аксар ҳамсуҳбатони мо бовар доранд ки чунин қарор бидуни дахолати шахсии президент Содир Ҷаборов наметавонист содир шавад. мерҳат шарифҷон, таҳлилгари масоили осиёи марказӣ дар радиои озодӣ ва Парвиз Муллоҷонов, сиёсатшиноси тоҷик мегӯянд, эҳтимолан ин қарор бо дахолат ва ё таҳти таъсири Кремлин сурат гирифта бошад, чун отанбоев бо Путин ҳамеша равобити хуб дошт ва ба қавли Муллоҷонов дар давраи отанбоев пойгоҳи манас барҳам хӯрду Қирғизистон узви Евразис шуд. таҳлилгари дигар Абдумалик Қодиров қарори президенти Қирғизистонро ки аз он бӯи раҳму шафқат меояд як имиҷсозии Ҷаборов меномад. ҷаборов бисёр кӯшиш карда истодад ки дар назари мардум имиҷи худаш ҳамчун як ҳомии мардуми қавми қирғиз, ҳамчун як нафаре ки барои рушди кишвар ҷонфидоӣ мекунад нишон дода истодааст ва гумон мекунанд ки бо ҳамин иқдоми худ бо сабукӣ додан ба Атанбоев вай ҷонибдорони Атанбоевро ба тарафи худ моил гардондани ҳаст ва мавқеи худаш дар сиёсати имрӯзаи Қирғизистон ба қувват кардани ҳаст. ва ёдовар мешавем ки Отанбоев дар таърихи 20 соли охири Қирғизистон баъди аз Кароқоев ва Қурмонбек Боқиев сеюмин президенти собиқ аст ки кишварро тарк мекунад. ташаккур. бинандагони азиз, Хиромон Бахозода буд бо охирин хабару назарҳо дар бораи ба озодӣ баромадани собиқ президенти Қирғизистон Алмозбек Отанбоев.